салом алейкум бародарои азиз. Ами 20 одам пайдо шава садсими. 20 одам фарқ надора. Масад ай душанбе ай ёвон ай, масад ай кулоб ай. Любой ҷои ами қишлоқ монда масад. Номаш да, например, вахшай, бохтарай, қирғанай. Ами 20 одам пайдо шава садсими. Масад мара мета ма ҳамуҷа мерам. қатитон сурат мегирам мақсад. Мегум ки ма кулоб даем, ё ёвон даем, ё мақсад бохтар даем. Мақсад видео мекунам шеройна. Мақсад 2000 сомон. Боша ҳам хели бинависен ҳамҷа иншааллоҳ ма миём. Кулоб боша кулоб, душанбе боша душанбе. 20 одам садсими. ҳисобш ки 2000 сомон мешавад. Иншааллоҳ